салом, манзури шумост барномаи панорамаи ҳафта. Бо ибтикори раиси шаҳри Душанбе ва ширкати як такси нахустин гурӯҳи мошинҳои барқӣ ба пойтахт оварда шуд. Абдурашид Мамадёров, ҳуқуқшиноси ширкати як такси, ба хабаргузории Авеста гуфт: акнун хизматрасонии такси аз ширкати мо дар Душанбе ба 20 мошинаи барқӣ сурат мегирад. Ба гуфтаи Абдурашид Мамадёров, рӯзҳои наздик ба пойтахт ҳудуди 100 мошинаи дигари барқӣ ворид хоҳад шуд. Дар ин бора сомонаи Avesta.tg хабар медиҳад. Китоби забони тоҷикӣ дар асоси қоидаҳои нави имлоии нави забони тоҷикӣ аз ҷониби мудири кафедраи забони тоҷикӣ Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ, доктори илмҳои филология, профессор Саидмуроди Хоҷазод ба тозагӣ нашр гардид. Дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. Сокинони шаҳри Гулистон собиқ Қайроқум минбаъд метавонанд бо рақами махсусе ки дар рӯи экран мебинед бевосита ба роҳбарти шаҳр суолу пурсиш ва таклифу пешниҳодҳои худро, инчунин доир ба ҳодисаҳои вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ ва дигар ҳодисаҳое ки рух медиҳад, паём, сурат ва наворҳоро тариқи шабакаҳои Viber, WhatsApp ва Telegram ирсол карда бошанд. Дар ин бора хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғ хабар медиҳад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи ҷумҳурӣ ҳушдор медиҳад ки боришот дар Тоҷикистон то охири ҳафта идома ёфта, дар қитъаҳои мошингарди Душанбе-Чаноқ яхбандии роҳҳо пешбинӣ шуда, хавфи фаромадани тарма ва сангреза вуҷуд дорад. Дар ин бора Азия Плюс хабар медиҳад. ҷоизадори бозиҳои Олимпияи Лондон 2012 ва чемпионати ҷаҳон, чемпиони Осиё оид ба бокс Мавлуд Чориева, директори генералии Кумитаи миллии Олимпии Тоҷикистон интихоб шуд. тавре ки маркази матбуоти Кумитаи миллии Олимпӣ хабар медиҳад, интихоби Мавлуд Чориева ба ин вазифа дар ҷаласаи Кумитаи иҷроияи Кумитаи миллии Олимпӣ дар Тоҷикистон 11 январ сурат гирифт. дар ин бора сомонаи Азия Плюс хабар медиҳад. То ин дам бо шумо будам ман Мафтуна Гадойбоева. То хабарҳои навбатӣ, хайр.